як мардак дид ки як саги мурдагиай ва соҳибаш дар болои сараш гирьяву зора кардесай. омад гуфт: ха як саг будай охи мурдай, чӣ хахта азоб метӣ? гуфт: ту намедонӣ ки ман ин сага чӣ қадар дӯст медоштам. ин беҳтарин дӯсти ман буд, нигаҳбони хонаву дарам буд. гуфт: сагат барои чӣ мурд? гуфт: ай гуруснагира. нигоҳ кард ки ин мардак дар халташ нон дорад. гуфт: барои чӣ ай ҳамин нонот надодиш ки ай гуруснагира намбира? гуфт: охи ин ноно пул қатиянд, а гирья боша ройгонай. мо одамо ҳам байни якдигар ана ҳамхелием. дар сахтиву мусибатҳо дасти якдигара намегирем, ҳатто якдигара сироғ намекунем. неки баъд вақте ки ай дунё гузашт мегӯем: одами хуб буд, беҳад дӯстиш медоштам. зиндаро то зинда аст бояд ба фарёдаш расид, варна бар санги мазораш об пошидан чӣ суд? гар напурсӣ ҳоли ман то зиндаам, баъди маргам ашку нолидан чӣ суд?